ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо беҳтарин хабарҳоро омода кардем. суханҳои Лоик Раджабов дар пресс-конференция, ҷавоби Конор Макгрегор ба Тони Фергюсон ва суханҳои Ислам Махачев пеш аз муҳориба. барои ҳамин наворо то охир тамошо кунед. боварӣ дорем ки ба шумо писанд меояд. чанд рӯз пеш топови ҷангвари UFC дар вазни сабук Тони Фергюсон ба чемпиони пешинаи UFC Конор Макгрегор муроҷиат карда гуфт ки мо кори нотамом дорем ва бояд ки ин корро дар қафас ҳал кунем. ва дӯстон, чӣ хеле ки ҳамамон медонем Конор Макгрегор ҷавоб доданро дӯст медорад ва ягон касро беҷавоб намемонад. барои ҳамин ӯ ба Тони Фергюсон ҷавоб дод: марҳамат суханҳои Макгрегор, як вақт не як вақт мо бо ту меҷангем Тони, ва ман зиндагии беарзиши туро ба анҷом мерасонам. ман аллакай ҳамаи унвонҳо ва пулҳоро дар ин бозӣ соҳиб шудагем ва акнун бояд ба монанди ту мушҳоро ба қатл расонам ва ман ин корро мекунам, навиштааст Макгрегор. хотиррасон мекунам ки пеш корҳои Тони Фергюсонро менеҷери Конор Макгрегор пеш мебурд ва баъд Фергюсон бо ӯ ҳамкориро бас кард ва эълон кард ки ӯ ва Конор Макгрегор аз Тони Фергюсон қарздоранд ва ӯ дар қафас қасдии худро аз Макгрегор гирифтан мехоҳад. дӯстон, худи шумо чунин муҳорибаро дидан мехостен? Тони Фергюсон зидди Конор Макгрегор. метавонед фикротонро дар комментария нависен. дӯстон, мехоҳем ба шумо ширкати шифофарморо тавсия диҳем ки тӯли чанд сол мешавад ба муштариёни худ доруҳои гиёҳӣ ва оригинал пешкаш мекунанд. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, ришу мӯйсарбарорӣ, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои доғи рӯ ва пӯсти бадан ва боз бисёр доруҳои дигар. ширкати шифофармо доруҳои шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон бурда мерасонанд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва агар скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. шаби гузашта варзигари тоҷик, финалисти гран-при мавсими имсолаи PFL Лоик Раджабов дар пресс-конференсия дар суханҳои журналистҳо ҷавоб дод ва ҳозир мо ҷойҳои асосии ин пресс-конференсияро пешкаши шумо мекунем. аз Лоик Раджабов пурсиданд ки лақаби лапа ягуара аз куҷо пайдо шудааст ва Лоик Раджабов чунин ҷавоб дод: вақте ки ман дар Қазоқистон дуюм муҳорибаи касбии худро мегзарондам, пеш аз муҳориба онҳо маро ҳамчун як ҷангвари пуртаҷриба, соҳиби якчанд унвон номиданд ва боз дар охир бо лақаби лапа ягуара гуфта муаррифӣ карданд ва рости гап ман ҳайрон шудам. ман фикр карда истодам ки онҳо оиди ман гап зада истоданд ё ин ки оиди дигар ҷангвар. умуман ман фикр кардам ки хатогӣ шудааст ва намедонам ки аз чӣ сабаб онҳо маро чунин муаррифӣ карданд. шояд ки онҳо ин корро барои он карданд ки номи ҷангвари худашон, яъне рақиби маро баланд бардоранд. намедонам, аммо аз ҳамон ҷо ин лақаб пайдо шудааст, гуфтааст Раҷабов. ҳамчунин аз Лоиқ пурсиданд ки рақиби худ равуш манфиёро чӣ гуна баҳо медиҳад ва Лоиқ чунин ҷавоб дод: ман бартарии худро дар он мебинам ки ман аз рақиб дида чолоктарам. аз рӯи тактика ман аз рақиб дида бисёртар малакаҳои ҷангӣ дорам, аммо ба назари ман ӯ рақиби каме ноқулай аст. не ки дар ин ягон камбудӣ нест, чунки яке аз рақибони пешинаи ман, Алекс Мартинес, ки дар ягон мавқеъ сахт набуд, аммо ба ин нигоҳ нокарда ӯ рақиби хеле ноқулай буд, лекин ман ӯро гузаштам ва ин рақибро низ мегузарам иншааллоҳ. ҳамчунин аз Лоиқ пурсиданд ки дар финали гузашта шумо бо Натан Шулте яке аз беҳтарин муҳорибаҳоро нишон додед ва ин муҳориба боз муҳорибаи дурахшон мешавад ё ин ки ту эҳтиётона кор мекунӣ. ва Лоиқ чунин ҷавоб дод: ман ҷангвари дурахшонам ва дар суръати суст ҷангидан намехоҳам, аммо дар ин муҳориба ман сахт ғолиб шудан мехоҳам ва барои ҳамин ман намедонам, не ки фикр мекунам ки муҳорибаи дурахшон мешавад, чунки ман агар имконият пайдо кунам, пас муҳорибаро фавран ба анҷом мерасонам. дар умум ҳамаи чиз аз муҳориба ва аз рақиб вобаста аст, чӣ гуна ӯ меҷангад ва агар ки ӯ эҳтиётона ҷангад, пас ман низ кӯшиш мекунам ки эҳтиётона ҷангам, то ин ки қувваи зиёдатии худро сарф накунам, гуфтааст Раҷабов. хотиррасон мекунам ки турнири PFL шаби 27 ба 28 октябр баргузор мегардад ва дар куҷо соати чанд ин муҳорибаро тамошо карда мешавад, мо дар навори навбатии худ ба шумо мегӯем. барои ҳамин дар канал обуна шуда зангулачаро пахш кунед, то ин ки аз ҳама наворҳои нави мо бохабар бошед. топови ҷангвари UFC дар вазни сабук Ислам Махачев гуфт ки барои муҳориба зидди чемпиони UFC дар вазни нимёна Камару Усман зид нест. биён суханҳои Махачевро гӯш мекунем. ман худро метавонам ки дар вазни нимёна санҷам
оиди чемпион Камару Усман ягон сухани бад гуфта наметонам. марди хуб аст, вомехрем, суҳбат мекунем. аммо ман мефаҳмам ки дар он ҷо муҳорибаи калон мешавад. дар вазни сабук чунин муҳорибаҳои калон аллакай кам мондааст, гуфтааст Махачев. дӯстон, шумо оиди суханҳои Махачев чӣ фикр доред? бисёриҳо муҳорибаи Камару Усман ва Ҳабиб Нурмагомедовро дидан мехостанд, аммо ин муҳориба баргузор намегардад. не ки муҳорибаи Усман ва Махачевро дар оянда ташкил карда мешавад. ва агар ки ин муҳориба баргузор гардад, ба фикри шумо кӣ шанси бисёртар дорад? метавонед фикротонро нависед. хотиррасон мекунем ки Ислам Махачев аллакай рӯзи 3 октябр дар турнири UFC 267 зидди Дэн Хукер муҳориба мегзаронад ва агар ки ғалаба ба даст ора, ӯ яке аз довталабони асосӣ барои камарбанди вазни сабук мешавад. дӯстон, ҳатман фикр ақидаотонро нависед, дар канал обуна шавед то бо зид хонободу сарбаланд бошед.